ассалому алайкум тамошобинони азиз, ба таваҷҷӯҳи шумо барномаи иттилоотии пайғом аз телевизиони Симои шаҳри Панҷакен тақдим мегардад. Дар студия бо шумо Сабрина Акрамова ва коргардон Исмоилҷон Холов мебошем. Инак имрӯз дар барномаи мо тамошо кунед. дар толори хурди кохи Фарҳанг ҷаласаи навбатии сидоди ҳолатҳои фавқулода таҳти роҳбарии раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода баргузор гардид. Гузориши аввалини пайғом дар ҳамин бора. сидоди навбатии мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатӣ оид ба бартараф намудани оқибатҳои офати табиӣ дар баъзе аз деҳаҳои ҷамъияти деҳоти ёрӣ рухдодаро раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода ифтитоҳ намуд. баъдан муовини аввали раиси шаҳр Муҳаммад Содир Сафарзода рафти бартараф намудани оқибатҳои офати табииро шарҳ дод ва аз ҷумла таъкид дошт. Муҳтарам раис, ҳозирини гиромӣ, тавре ки ба ҳамагон маълум аст, санаи 19 июли соли 2021 дар деҳаҳои бешиш, сои бешиш, 84 минг дона ва ҷиддии ҷамъияти деҳоти ёрӣ дар натиҷаи боришоти зиёд ва фаромадани сел ҳисороти зиёд шуда талафоти ҷонӣ ба қайд гирифта шуд. 12 нафар истиқоматкунандагони деҳаи Киштӯдаг ҳалок гардиданд, ки дар байни онҳо кӯдакон низ буданд. ҷониби мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр дарҳол ситоди доимоамалкунанда таҳти сарбарии раиси шаҳри Панҷакен муҳтарам Холиқзода Абдухолиқ Санаббар ташкил карда шуда баҳри барқарор намудани зарари офати табиӣ корбарӣ шуда истодааст. ҷасади 11 нафар ҳалокшудагон ба хок супорида шуда, ҷасади як нафари он дар ҷустуҷӯ қарор дорад. ба оилаҳои аз офати табиӣ зарар дида кӯмаки моддӣ ва молиявӣ расонида шуд. пули мошингузари деҳаи вешист вайрон шуда ба пуррагӣ аз кор баромад ва ду манзили истиқоматӣ, як тош ба пуррагӣ ва дигар қисман пурра хароб гардиданд. комиссияи ҳудудии мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакен оид ба ҳолатҳои фавқулода ҳолати ба амал омадаро дар ҷояш санҷида баромад, ки дар натиҷаи боришоти зиёд ва фаромадани сел ва иншоотҳои муҳими хоҷагии халқ ва деҳаҳои бешист, сои бешист, Киштӯдаки боло ва мингдонаи ҷамъияти деҳоти ёрӣ маблағи умумии зарар 2 млн 492 594 сомониро ташкил медиҳад. зиёда аз 25 километр роҳҳо хароб гардида, зиёда аз 1850 метр хати оби нӯшокӣ канда шуда, аҳолӣ беоби нӯшокӣ монд. зиёда аз 400 метр хати оби полизӣ хароб гардид, 58 сар моли калони шохдор ва 65 сар моли маъида ба коми сел фурӯ рафт. 4 автомошини сабукраф ва як автомошини боркаш зери сел монд. Як адад трансформатори барқӣ, 15 адад симчӯб, 1500 метр ноқили барқӣ, 30 метр кабели барқӣ канда шуда корношуям гардид. санаи 23 июли соли 2021 раиси вилояти Суғ муҳтарам Раҷаббой Аҳмадзода ба Панҷакен ташриф оварда аз оилаҳое ки пайвандонашон дар зери сел монда нобуд шуданд дидан намуданд, рафти корҳои барқарорсозии офати табииро дар маҳал санҷида ба масъулин як қатор дастуру супоришҳо доданд. дар баробари муҳтарам раиси вилоят аз ҳисоби мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии вилоят ва оилаҳои аз офати табиӣ зарардидаи ҷамъияти деҳоти ёрӣ масолиҳи сохтмонӣ дар ҳаҷми 700 дона шифир, 30 тонна семент, 400 кило мех, 150 дона тахтаи шишметра ва хӯрока ба миқдори 2 тонна об, 1 тонна макарон, 500 кило пиёз, 500 кило равған, 500 кило сабзӣ, 500 кило биринҷ ва 1,5 тонн картошка оварданд. аз худи ҳамон рӯз, яъне санаи 19 ноҳави 2021 сар карда зери сарпарастии раиси ҳолатҳои фавқулодаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакен муҳтарам Абдухолиқ Холиқзода роҳҳоро тоза намуданд, манзилҳои истиқоматиро аз лоиҳа тоза намуда истоданд. техникаҳои калонҳаҷм ва аҳолӣ барои бартарафсозии оқибатҳои табиӣ сафарбар карда шуданд. хатти барқ ба пуррагӣ барқарор карда шуда, аҳолӣ бо барқ таъмин шуд.
لایحه نمونوی ساختمان منزل استقامتی 3 حجره‌دار از جانب بخش معماری و شهرسازی تهیه گردیده برای موافقه پیشنهاد شد. از طرف اداره ساختمان و معماری جهت لایحه برقرارسازی کوپرک سای دهه بیشی است و از جانب اداره دولتی بهداشت زمین و خواجگی آب لایحه برقرارسازی ساحل مستحکم کنی تهیه شده ایستاده است. راه‌های بین دیه‌ها تازه کرده شده، عین حال بین همه دیه‌های جماعت دیهات یاری راه گشوده و حرکت نقلیات و پررگی براه مانده شده است. و مؤسسه نگهداری دولتی راه‌های اتومبیلگر سپارش داده شده است که یکجای برابریت جماعت دیهات یاری و رئیس خواجگی دهقانی کشتیدک راه دیهه کشتیدک بالا را برقرار نماید. اینچنین در اساس نقشه چاره‌بینی‌های مقامات اجرایی محلی حکومت دولتی شهر پنجگین عملکرد 10 نفره راهبران کارخانه و تشکیلات‌ها و جای از آفت طبیعی ضرردگان سفربر کرده شدند که از نتیجه کارها و سپارش‌های پروتکلی عملکرد در ستاد حسابات پیشنهاد می‌گردد. در ستاد اویدی فعالیت بعضی واسطه‌های اخباری عامه از جمله شرکت صدا و سیما بابت انعکاس نوکفایی رفت برطرف نمودن عاقبت‌های آفت طبیعی ایراد گرفته شد. همچنین ذکر کردید که در بعضی از نشریه‌های جمهوری آفت طبیعی در بعضی از دیه‌های یاری رخ داده بی تحلیل عمیق انعکاس کرده شدند. عبدالخالق خالقزاده وظیفه گذاشت که کارهای ساحل مستحکم کنی در منطقه آفت باید در مد اول گذاشته شود، زیرا خطر تکرار شدن چنین آفت‌ها جای دارند. بعدتر از آن جهت کمک به ضرردیدگان آفت طبیعی نفران آگاهیده بیرون از شهر پنجگین صدا بلند کردند، ولی مسئولان متصدیان بعضی جماعت‌ها خود را بی‌طرف و نادیده گرفتند. برابر این گفت عبدالخالق خالقزاده ما به صاحبکاران و مردم سخاوت پیشه و همت بلند که هنوز از روزهای اول برای دستگیری ضرردیدگان آماده بودن خود را ایثار داشتند اظهار سپاس می‌نماییم. در صورت پیشنهاد جالب دیگر تشکیل حشرهای دستجمعانه با اشتراک ساکنان شهر و جماعت‌های دیگر به مورد دانسته شد. کشادن صورت حساب علاهیده برای ضرردیدگان آفت طبیعی نیز کار خیر و عمل ثواب دانسته شد. در ادامه استاد معاون رئیس شهر دوست‌بایزاده سخن گفت. بعضی ملاحظه‌های خود را از رفت برطرف نمودن عاقبت‌های آفت طبیعی خاصه تعمیر پل و راه‌ها بیان داشت و گفت که مناسبت در این بابت از طرف مسئولان متصدیان علاهیده بهبودی می‌طلبد. در جوامع مسئولان اداری تشکیلات پرسیده آنها عهدهدار وظیفه شدند که فعالیت خود را در همکاری زیش با رهبر استاد براه مانند. در خاتمه کار استاد رئیس شهر عبدالخالق خالقزاده سخن گفته وظیفه گذاشت که فعالیت همین ساختارهای با برطرف سازی عاقبت‌های آفت طبیعی وابسته بوده با کلی بهتر و تدبیرات جهت دریافت جسد یک نفر قربانی آخرین سیل اندیشیده شوند. عبدالخالق خالقزاده اظهار باور نمود که مسئولان متصدیان استاد حالت فوق‌العاده و هر یک ساکن شهر دیهات بابت اجرای سپارش‌های رئیس ولایت سوخت رجب‌بای احمدزاده هنگام سفرشان به شهر باستانی پنجگین و بازدید از جماعت دیهات یاری جهت هرچه زودتر برطرف نمودن عاقبت‌های آفت طبیعی بی‌طرف نخواهند بود. بازدید از منطقه‌های آفت طبیعی و شناسایی با جریان برطرف نمودن عاقبت‌های آن به حکم عنعنه درآمده است. در همین اساس سفر کاری رئیس شهر عبدالخالق خالقزاده به جماعت دیهاتی یاری صورت گرفت. به ادامه موضوع توجه نمایید. اگر گویم که نبض برطرف نمودن عاقبت‌های آفت طبیعی از سن 19 ایول تا امروز یعنی 28 ایول لحظه قطع نگردیده است خطا نخواهیم کرد. گزارش نوبتی برنامه اطلاعاتی پیغام از ستاد مقامات اجرای حاکمیت دولتی شهر نیز دلیل بوده میتواند به فکر بالا. هنوز صبح بر وقت 27 ایون مردم زیاد از حساب اهالی ضرر دیده و حشرچیانی از منطقه‌های مختلف شهر دیهات در موضع‌های از سیل آسیب دیده جماعت دیهات یاری به هم آمده در برطرف سازی عاقبت‌های آفت طبیعی سهم گذاشتند. رئیس شهر عبدالخالق خالقزاده گاه پیاده گاه سواره
якҷо бо масъулон аз ибтидо то интиҳои мавзеи зарардида бозид намуда бо мардуми зиёд мулоқот анҷом медод. бо вазъи корро аз наздик шинос мешуд. масъулони мутасаддиёнро барои беҳтар намудани фаъолият ҷиҳати кӯмак ба мардум вазифадор месохт ва такрар таъкид менамуд ки муташаккилӣ ваҳдат аз як гиребон сар баровардан омили асосӣ дар бартараф намудани ҳарчи зудтари оқибатҳои офати табиист. давлати ҳукумат, гуфт Абдухолиқ Холиқзода, ҳеҷ вақт мардуми аз офат зарардидаро фаромӯш нахоҳад кард. چی امکاناتی که دولت ها جوردن میکنه فقط همین چیز احساس کردن که یگان نفر شهروند دولت نمیپرده همین حادثه شد برآمده التماس دادن پیشوای معظم ملت برتری برآمده شد در کجا را میکنه کدام دولت همین دولت‌های سابق اینطور شده کجاش یک بار دیگه که برای یگان آفت شدگی برتری تو روی کار بود اسمی خمیده خوشبختانه همه این دولت آرام همه شرایط خوب یاردن بگیریم یگان چون راستشان نکنیم. дар ҷараёни шиносоӣ бо рафти бартараф намудани оқибатҳои офати табиӣ раисшаҳр Абдухолиқ Холиқзода ҳамзабон арзу шикояти сокинонро шунид ва гуфт ки албатта ба онҳо кӯмак расонда хоҳад шуд. мо наворе дорем ки чанд рӯз пеш гирифта шуда буду аз оқибатҳои ногавори сел дарак медод. аз сели лоқие ки чанд рӯз пеш ин мавзеъро хароб сохта буд имрӯз баъди заҳмати дастаҷавонии мардум нишоне намондааст. раисшаҳр Абдухолиқ Холиқзода баъди шиносӣ бо вазъият дар дафтари алоҳида қайдҳо мегузошт. мавзеи офатзадаро шахсан аз назар мегузаронид. эроди сокинонро бо диққат гӯш мекард. худи ҳамонҷо ба масъулони мутасаддиён ҷиҳати ислоҳашон супоришҳо медод. ва ҳамин муносибат ва ҳамин таваҷҷӯҳ ғамхорӣ буд ки мардум изҳори сипос менамуданд. ягон та ҳокими шаҳр ин хел омада ин хел хизмат накардааст ғайр аз шумо. ҳамин рӯз то худи ҳамуҷое рафтагед. раҳмат шумо ба он рӯз раисшаҳр Абдухолиқ Холиқзода баъди маслиҳат бо мутахассисон эҳротҳои хешро аз суғурта нашудани қисми зиёди бинои истиқоматӣ баён дошта аз раиси ҷамоат ва фаъолон талаб намуд ки минбаъд нисбати ин масъала диққати бештар дода шавад. шоми ҳамон рӯз истоди ҳолатҳои фавқулода дар назди кӯпруки соҳи Вешист баргузор шуд ки дар он бори дигар натиҷаи бартараф намудани оқибатҳои офати табиӣ муҳокима ва масъулон барои ислоҳи камбудиҳо вазифадор карда шуданд. ҷаласаи хотимавии истод дар толори худи мақомоти иҷрои ҳокими давлати шаҳр баргузор шуд. Абдухолиқ Холиқзода инҷо бори дигар мутасаддиёнро барои фаъолияти шоиста бо ҳисси дарки масъулият даъват сохт ва гуфт ки мардуми офатзада ба роҳбарон дар ҳама сатҳ бовар доранд ва ба ин боварӣ сазовор будан муҳимтарин вазифа барои ҳар як курсинишин, барои ҳар як хизматчии давлатӣ ба ҳисоб меравад. дар хотимаи ин гузориш мо натавонистем навореро сарфи назар номаем. ба ин манзара нигеред ва бубинед ки орҳои асал сарфи назар аз вайрон шудани орухона бо чӣ ҷаҳду ҷадал, бо чӣ кӯшиш, бо чӣ муташаккилӣ пайи ободии манзилашон ҳастанд. фикр менамоем ки рӯзгори орҳои асал ва сарҷамъию нангу номуси онҳо бояд барои дигар мавҷудоти зинда намунаи ибрат бошад. дар донишкадаи омӯзгории тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент нишасти матбуотӣ доир гардид. ректори донишкадаи омӯзгории тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент профессор Муаззамхон Ансорӣ оид ба фаъолияти таълимӣ, корҳои ободониву созандагӣ, чопи китобҳо дар донишкада маълумоти муфассал дода ба саволҳои намояндагони васоити ахбори омма посух гуфт. дар донишкадаи омӯзгории тоҷикистон дар шаҳри Панҷакен нишасти матбуотӣ оид ба фаъолияти ин боргоҳи маърифат ва ҷанбасти нимсолаи аввали соли 2021 баргузор шуд. дар оғози нишасти матбуотӣ ректори донишкадаи омӯзгории тоҷикистон дар шаҳри Панҷакен профессор Муаззамхон Ансорӣ дар бораи фаъолияти ин боргоҳи маърифат, вазъи умумӣ, нақшаҳои таълимӣ, ҷалби донишҷӯён аз тамоми гӯшаву канори Тоҷикистон, кишварҳои минтақа аз ҷумла ҷумҳурии мардумии Чин, Русия, Қазоқистон, Ӯзбекистон аз тариқи таълими фосилавӣ, чопу китоби мақолаҳо,
дигар масъалаҳое ки ба фаъолияти ин боргоҳи маърифат бахшида ба 30-мин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бахшида мешавад маълумоти муфассал дод. ҳамзамон маъзамхон ансорӣ дар бораи фаъолияти парки технологӣ, маркази таълимию истеҳсолии маърифатпарвар, ба роҳ мондани хушкунии маҳсулоти кишоварзӣ, истеҳсоли мебел, масолиҳи сохтмонӣ ва дигар ашёе ки барои ниёзи мардум хеле зарур аст маълумоти муфассал дод ва дар ин замина аз ҷумла таъкид кард. дар донишгоҳи омӯзгории тоҷикистон дар риштаи таълим корҳои хеле зиёд ба роҳ монда шуданд. дар баробари он ки нақшаҳои таълимӣ дар муҳлати муайян ба ин касалиҳо нигоҳ накарда гузарондани 3 ҷои зимистона 3 ҷои тобистона дар сатҳи баланд ба анҷом расида ва ғайр аз ин гузарондани имтиҳони аттестатсияи давлатӣ низ бо иштироки раисони комиссияи имтиҳонотӣ ки тариқи вазорати фармони вазири муолиф фаъолии ҷумҳурии тоҷикистон тасвиқ гашта бо як сарбаландӣ дастаҷамона гузаронида шуд. яъне ки садҳо нафар донишҷӯёне ки дар риштаҳои таҳсилоти ғоибона фосилавӣ ва рӯзона таҳсил мекарданд бо баҳои хубу аъло хониши худро ба анҷом расонида барои бо кор ҷалб намуда ба кор равона карда шуданд. вобаста ба нашри китобҳо, мақолаҳо ва маҷмӯаҳои илмӣ аз тарафи устодон ва муҳаққиқони донишкадаи омӯзгории тоҷикистон дар шаҳри Панҷакин ноиби ректори донишкада доктори илмҳои таърих Шодмон Воҳидов маълумоти муфассал дод ва аз ҷумла чунин иброз намуд. дар давоми ин 4 сол мо зиёда аз 20 анҷумани донишкадавӣ ҷумҳуриявӣ байналмилалӣ ва байналмилалии амалӣ гузаронидем ва маводи ин анҷуманҳо дар 28 ҷилд чоп шудааст. ҳамчунин дар давоми ин 4 сол мо нашри паёми маҷаллаи илмии донишкада мақсади илм паёми донишкадаро ба роҳ мондем ки соли 2019 аз рӯйхати вазорати фарҳанги ҷумҳурии тоҷикистон гузашта буд ва ягона маҷаллаест ки ба 7 забон ва аз рӯи 3 тамоили илмӣ асарҳоро мақолаҳоро чоп менамояд. дар давоми 4 сол ҳар сол 4 шумораи ин маҷалла чоп мешавад. танҳо соли гузашта 2 ҷилд чоп шуд ва чӣ тавре ки устози муҳтарам гуфтанд мо аз тамоми ин шумораҳо пеш аз ҳама нусхаи электронӣ онро ба муаллифон пешниҳод мекунем ва ҳамчунин барои худи интишор ва дар китобхонаву марказҳои илмии ҷумҳурӣ нигоҳ доштан то 100 дона аз онҳо алоҳида чоп мешавад. ба як қатор саволу пурсишҳо ва пешниҳодоти намояндагони воситаҳои ахбори умма ректори донишкадаи омӯзгории тоҷикистон маъзамхон ансорӣ ҷавобҳои мушаххас дода ҳамзамон изҳор дошт ки мо ҳамкориро бо воситаҳои ахбори умма дар мадди аввал қарор додем ва итминони комил дорем ки рӯзноманигорон бо донишкадаи омӯзгории тоҷикистон дар шаҳри Панҷакин дар оянда низ ҷиҳати инъикоси равандҳои таълиму тадрис ва навигариҳои ин соҳа бештар гузоришу иттилоотро ба нашр мерасонанд. дар хотимаи нишасти матбуотӣ аз тарафи ректори донишкадаи омӯзгории тоҷикистон дар шаҳри Панҷакин профессор Муаззамхон Ансорӣ ба намояндагони воситаҳои ахбори умма китобҳо, маҷмӯаҳои илмӣ ва асарҳои таҳқиқотӣ устодони донишкадаи омӯзгории тоҷикистон дар шаҳри Панҷакин тақдим гардид. гузориши Аббос Ҳамроҳзода, Шоҳусайн Солиҳов, Хайём Ҷураев аз донишкадаи омӯзгории тоҷикистон дар шаҳри Панҷакин. гузориши дигари барномаи иттилоотии пайғом аз ҷараёни корҳои безараргардонӣ ба муқобили бемории COVID-19 нақл мекунад. бемории сироятии коронавирус ё худ COVID-19 мушкилотест ки ҳамчун вабои аср аҳли ҷомеаро нигарон кардааст. тибқи супориши роҳбарияти давлату ҳукумат бо мақсади пешгирии ин беморӣ чорабиниҳои мақсадноки пешгирикунанда пайваста идома доранд. оид ба пурзур намудани чораҳои зидди эпидемикӣ барои пешгирии коронавирус
дар як қатор кӯчаву хиёбонҳои шаҳри Панҷакент тадбирҳои безараргардонӣ амалӣ карда шуд. аз ҷониби маркази назорати давлатӣ санитарию эпидемиологӣ ва корхонаи фаръии давлатӣ обрасонӣ ва канализатсияи шаҳр ҷойҳои ҷамъшавии одамон яъне истгоҳҳои нақлиётӣ, марказҳои савдову бозор, кӯчаву хиёбон, мавзеъҳои фароғатӣ ва ғайраҳо бо маҳлули хлор безарар гардонида шуд. ин тадбирҳо то пурра анҷом ёфтани паҳншавии бемории сироятии COVID-19 дар ҳудуди шаҳр идома хоҳад ёфт. пас моро низ мебояд баҳри пешгирии ин вабои аср саҳмгузор бошем. аз ҳама муҳим аз рӯи реҷаи ниқобӣ амалӣ намудаву хонаву маҳалли худро тоза нигоҳ дорем, зеро сабаби асосии паҳншавии вирус ин ифлосиҳо мебошад. пас ба тозагӣ ва гигиенаи шахсӣ риоя намудаву худ ва атрофиёни хешро аз гирифторшавӣ ба бемориҳои сироятӣ аз ҷумла бемории сироятии коронавируси COVID-19 эмин нигоҳ дорем. гузориши Мартаба Раҳмонова ва Исмоилҷон Холов барои барномаи иттилоотии Пайғом. тамошобинони азиз ва ҳоло ба як эълон таваҷҷӯҳ намоед. нозироти андоз дар шаҳри Панҷакент ба маълумоти сокинони шаҳру деҳот мерасонад ки мутобиқи қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти рақами 451 муҳлати пардохти маблағи патент то санаи 5 ҳар моҳ муқаррар карда шудааст. ҳамзамон дар муҳлати муқаррар гардида пардохт накардани маблағи патент нисбати шумо мутобиқи талаботи моддаҳои 600 ва 616 Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон протокол тартиб дода мешавад. дар сурати машғул шудан ба фаъолияти соҳибкорӣ бидуни қайд дар мақомоти андоз тибқи талаботи қисми 1 моддаи 617 Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон ба маблағи аз 4060 то 4640 сомонӣ ҷаримаи маъмурӣ татбиқ карда мешавад. таъкид менамоем ки барои ситонидани қарзи андоз нисбати шумо мавод омода намуда барои чораҷӯӣ ба мақомоти дахлдор равон карда мешавад. ба саҳми ҳамаи шаҳрвандон расонида мешавад ки рӯзҳои наздик дар ҳудуди бозорҳо ва марказҳои тиҷоратӣ аз ҷониби нозироти андоз гузаронидани корҳои назоратӣ ба нақша гирифта шудааст. тамошобинони азиз, дар ҳамин ҷо барномаи иттилоотии Пайғом ба анҷом мерасад. то барномаҳои навбатӣ саломату сарбаланд бошед. хайр.